салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТВ ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Имрӯз мехоҳам шуморо аз хабарҳои тару тозаи дастаи каталонӣ огаҳ намоям. Бародарон, биёед дар ин видео 1500 лайк ҷамъ мекунем. ман бошам барои шумо ҳаёти зебои Ансу Фатиро видео карда нишон медиҳам. акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. Барселона то тамом шавии трансфери зимистона метавонад ҳимоятгар харад. Мушкилӣ дар хатти ҳимояи дастаи каталонӣ кайҳо боз мешавад ки маълум аст. Жерар Пике то охири мавсим бозӣ нахоҳад кард. Серхио Роберто бошад то ними баҳор ба майдон баромада наметавонад. Дигар ҳимоятгарон бошад ба навбат травма мегиранд. барои ҳамин трансфери асосии Барса Эрик Гарсия мебошад. аммо на чанд рӯз пеш проекти нави Манчестер Сити ин трансферро маҳкам карда 20 миллион евро нарх гузошт. Лекин то ҳол шаҳриён бозингари испаниёро розӣ надароварданд ки дар шартномаи нав имзо гузоранд. Менависад бинои Мундо Депортиво. ҳамин тавр онҳо нархи футболбози худро паст карда мехоҳанд дар трансфери зимистона фурӯшанд, то ин ки ӯро тобистон бепул аз даст надиҳанд. акнун ҳимоятгаро метавон ҳамагӣ бо нархи 10 миллион евро харидорӣ намояд. ба ғайр аз ин Сити барои Барселона тӯҳфа тайёр кардааст. дастаи каталонӣ вазифадор нест ки пули трансфери Гарсияро дар ин трансфер пардохт намояд. онҳо метавонанд пардохтро то соли оянда пайгирӣ намоянд. бо ин роҳ Барса пули худро нигоҳ медорад. агар шумо ба сомонаи Мундо Депортиво бовар накунед, то журналисти машҳури италиявӣ Фабрицио Романо тасдиқ кард ки Гарсия то тобистон бояд дар дастаи Роналд Куман бошад. чӣ хеле ки пеш гуфта будам, шаҳриён футболбози худро маҷбур дошта наметавонанд. барои ҳамин ба наздикӣ расман трансфери ӯро дар Барселона интизор мешавем. дӯстон, рӯзи 17 январ соати 11:00 ба вақти Москва Барселона дар финали Кубоки Испания бо Атлетик Билбао бозӣ дорад. Роналд Куман метавонад аввалин ҷоизаи худро зери роҳбарии дастаи каталонӣ ба даст биёрад. оё мебинем даста барои рақобат кардан барои трофеҳо тайёр аст ё ин ки не? ширкати 1xBet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад. аз ҳамин сабаб ман дар онҳо ставка мемонам. шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ҳамчунин ба ссылкаи комментария БУДА даромада бо промокоди Барса ТВ дар аввалин ставка кардаги соҳиби $100 гардед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Барселона бояд хатти ҳамларо низ сахт кунад. баъди гузариши Суарес ба Атлетико Мадрид дастаи каталонӣ танҳо бо як форварди тоза мондааст. Мартин Брейтвейт, ки ӯ як сол пеш дар Леганес ҳунарнамоӣ мекард. аммо ҳозир ӯ ҳамлагари асосии Барселона мебошад. асосӣ не, якаву ягона. дастаи каталонӣ набояд дар як позитсияи муҳим як ҳамлагар дошта бошад. ва биёед озодона гап мезанем. як ҳамлагаре ки таоман номӣ нест. дастаи каталонӣ мехост вазъиятро иваз намояд баъди харидани ҳамлагари Лион Мемфис Депай. аммо боз як варианти шавқовар пайдо шуд. тибқи маълумоти бинои зесан Барселона ният дорад ки бо ҳамлагари Манчестер Сити Серхио Агуэро шартнома бандад. соҷномаи бозингари аргентинӣ баъди ним сол ба анҷом мерасад. ин маънои онро дорад ки ӯ метавонад бо дигар дастаҳо гуфтушунид гузаронад. ба ғайр аз ин хабар аст ки ба Манчестер Сити Лионел Месси меравад, барои он ки ин трансфери Агуэроро ба Барса осонтар мекунад. чӣ хеле ки ман ҳис карда истодам, одамони мақолаи зесан ё ягон чиз мекашанд дар офиси худ ё ин ки дар гӯши одамон лапша бор карда истоданд. ҳатто бовар кардан мушкил аст ки клубҳо ду дӯсти ҷониро бо ҳамдигар иваз менамоянд. ин дар ақли одам рост намегирад. ба ғайр аз ин кӣ розӣ мешавад ки Мессиро бо Агуэро иваз намояд? мумкин онҳо тавонанд бо Серхио шартнома банданд, то ин ки мо тавонем дуэти Месси ва Агуэроро дар майдони Камп Nou тамошо кунем. ман дар ивазшавии бозингарон тамоман боварӣ надорам. шумо чӣ дӯстон? Эрлинг Холланд барои гузаштан ба дастаи Барселона метавонад шартномаи худро бо Боруссия Дормунд бекор кунад. дар ин бора маҷаллаи Мундо Депортиво аз қавли журналисти машҳур Ориола Доминике навиштааст. бозингари норвегӣ бо проекти дастаи Барселона шинос шуда мехоҳад фаъолияти худро дар чемпионати Испания идома диҳад. Барселона барои худ рост шуд. ин сабаб гардидааст ки Эрлинг Холланд ва агенти ӯ Мино Райола то ин дараҷа бетоқат шаванд. аз ин трансфер агенти футбол фоидаи хуб ба даст меорад. клиенти ӯ ҳам мехоҳад зудтар дар топ дастаи Аврупо ҳунарнамоӣ кунад. Боруссия баъд аз рафтани Юрген Клоп дар Германия наметавонад ягон ҷоиза ба даст орад ва рӯз ба рӯз не, соат ба соат сояи Бавария болои сари дастаи шаҳри Дормунд ғафстар мешавад. бо ин сабаб як қатор футболбозон тарки дастаи Боруссия карданд ва аксарияти онҳо ба ҳайати Бавария ҳамроҳ шуданд, мисли Левандовски, Марио Гётсе ва Хумелс. вақтҳои охир роҳбарон ва легендаҳои дастаи Бавария дар бораи Холланд суханҳои хуб мегӯянд, таъриф мекунанд ва бо ин фаҳмоида мешаванд ки сайди навбатии онҳо бозингари норвегӣ аст. Боруссия қасдан футболбози худро метавонад ба дастаи дигар фурӯшад. Барселона имконияти хуб дорад, лекин ҳамаи чиз аз интихоботи президентӣ вобаста аст. маблағ пайдо мешавад, лекин шарти ҳатмӣ он аст ки раис бояд одами оқил бошад.
ду рӯз пеш Барселона бе Месси ба финал баромад. Дар серияи пеналти дастаи Реал Сосидад пушти сар гузошта шуд. Акнун барои Суперкубоки Испания дастаҳои Барселона ва Атлетик Билбао бо ҳам рақобат мекунанд. Дар ин бозӣ ҳам иштироки Лео Месси зери суол аст. Имрӯз маълум мегардад ки лидери Барселона метавонад ба дастааш кӯмак кунад ё ин ки не. Баъзе манбаҳо хабар доданд ки капитани Барселона давоми 10 рӯз ба майдон баромада наметавонад. Рӯзи гузашта Месси аз ташхиси пурраи тиббӣ гузашт ва маълум гардид ки зонуи чапаш лат бардоштааст. Дар худи Барселона аз саломатии Месси сахт нигарон ҳастанд, чунки хавфи ҷиддӣ шудани ҷароҳат зиёд аст. Эҳтимол чанд соат пеш аз оғози бозӣ расман хабар медиҳанд ки Месси дар финали Суперкубок иштирок карда наметавонад. Хулосаи духтурон нақши асосиро мебозад, лекин сухани охирро Месси мегӯяд. Дар бозӣ бо Сосидад агар аҳамият дода бошед, Месси бисёр мехост ба майдон барояд. Бозингаронро дастгирӣ мекард. ӯ акнун ба мавсими нав ворид гардида аз бозии футбол лаззат мебурд. Дар як рӯз аз ҳамаи нишонзанҳо гузашт ва айни ҳол беҳтарин бомбардири Испания мебошад. Ҷароҳат бисёр новақт омад, лекин бозингарони дигар сиҳату саломат ҳастанд ва дар як бозӣ метавонанд натиҷаи даркориро ба даст оранд. Як моҳ пас Лигаи Чемпионҳо сар мешавад ва Месси дар ин мусобиқа хеле лозим аст. ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.